салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Вазири корҳои хориҷии Точикистон ки 4 моҳ пеш гуфта буд дар равобити сиёсии Теҳрону Душанбе танҳо як масъалаи ҳалношуда мондааст. Бо сафари расмӣ дар Эрон қарор дорад. Вай дар 2 рӯзи ахир бо раиси ҷумҳур Ҳасани Рӯҳонӣ, вазири умурии хориҷӣ Муҳаммад Ҷавод Зариф ва мақомҳои дигари эронӣ мулоқот кардааст. Муносибатҳои Точикистону Эрон баъд аз 10-солаҳо равобити гарму наздик 4 сол пеш ба марҳилаи пуртаниш ва сард ворид шуд. Ҳар ду кишвар якдигарро дар сарди муносибатҳои айбдор карданд, вале далел пеш оварданд. Маълум нест Сироҷиддин Муҳириддин, вазири корҳои хориҷии Точикистон, барои ҳалли чӣ масъала ба Теҳрон рафтааст ё он ҷо чӣ паём бурдааст. Ҷониби Точикистон то ба ҳол танҳо хабари кӯтоҳи мулоқоти ӯро бо вазири нерӯи Эрон Ризо Ардакёнён нашр кард, ки рӯзи 31 май баргузор шудааст. Вале расонаҳои Эрон рӯзи 1 июн навиштаанд, Точикистон хостгори баҳрабарӣ аз бандари Чобаҳор шудааст. Ҳасани Рӯҳонӣ, раиси ҷумҳури Эрон, рӯзи шанбе дар суҳбат бо Сироҷиддин Муҳириддин бандари Чобаҳорро дар интиқлоқи молу коло муҳим дониста ва гуфтааст, Эрон метавонад амнатарин ва беҳтарин масири транзити барои колҳои Точикистон бошад. Бандари Чобаҳор дар тақрибан 100 километри бандари гвадарии Покистон ҷойгир аст ва ба қавли коршиносон метавонад масири арзини интиқоли бор барои Точикистон шавад. Аммо мушкиле ки дар ин замина мондааст, убури мошинҳо боркашии Точикистон аз ҳудуди Туркманистон аст то худро ба Эрон бирасонанд. Ишқобод чанд моҳ пеш ба мошинҳои Точикистон иҷозаи гузаштан надод ва ба ҳоло баъзе онҳо тавассути Қазоқистон ва баҳри Ҳазар аз Озарбойҷон мераванд, ба баъзе дигар тавассути Афғонистон то ба Эрон. Ронандаҳо мегӯянд, роҳ тавассути Қазоқистон дар муқоиса ба Туркманистон хеле тӯлониву серхарҷ аст ва роҳи Афғонистон пурхатар. Сомонаи расмии президенти Эрон ба нақл аз Ҳасани Рӯҳонӣ навишт, ҷумҳурии исломии ҳамвора хостдории субот, амнияти комил, пешрафти Точикистон ва тақвияту равобиту ҳамкориҳои байни кишварҳост. Омодагӣ дорем, ки то бо идораи хадамоти фаннӣ ва муҳандисӣ дар иҷрои таҳрҳои Точикистон иштирок дошта бошем. Ин дар ҳолест, ки қаблан осонтарин расми Точикистон Эронро ба даст доштан дар куштори афтори саршиносии кишвари худ ва ҳамчунин талоши ангехтани нооромиҳоро айбдор карданд. Рӯҳонӣ дар идомаи суҳбат ба масъалаи муборизаи бо терроризм ҳам ишора намудааст. Вай гуфтааст, имрӯз террористҳо аз Ироқу Сурия хориҷ шуданд ва ҷои нигаронӣ вуҷуд дорад, ки бихонд дар минтақаи Осиёи Миёна ва Кавкоз фаъол шаванд. Аз ин рӯ Эрону Точикистон метавонанд ҳамкории худро дар масири мубориза бо терроризм низ беш аз пеш густариш диҳанд. ҷониби Точикистон ҷузъиёти сафар ба мулоқоти вазири умурии хориҷии кишвар бо Ҳасани Рӯҳониро ошкор накардааст, вале хадамоти матбуоти президенти Эрон мегӯяд, Сироҷиддин Муҳириддин дар навбати худ хостгори истифодаи Точикистон аз бандараи Чобаҳор ва рушди ҳамкориҳо дар бахши энержӣ шудааст. Манъа мегӯяд, Сироҷиддин Муҳириддин тавсия аз рӯзафнош равобит ба Эронро иродаи давлатии Точикистон хонд ва ибрози умед кард, ки Ҳасани Рӯҳонӣ барои иштирок дар нишасти сарони созмони ҳамкориҳои Шонґҳой ба зуддӣ ба Душанбе меравад. Муносибатҳои Точикистону Эрон соли 2015 ба сарди гароид ҳам сол
кишвари раиси ҳизби феълан дар Тоҷикистон маъмуни назҳои исломии муҳиддин кабирӣ дар як конфронсе дар Эрон боис ба хашму назоригии ҳукумати Тоҷикистон шуд. Тоҷикистон из ҳизбро манъу ва террористӣ эълон карда гуфтааст аз ҷониби Эрон ҳимоят мешавад. вале роҳбарияти ҳизби дар кишвар мамнуни назҳати исломӣ ҳамеша гуфтааст ки ҳеҷ гоҳ оқидаҳои ифтиротӣ надошт ва ҳадафи манъи фаъолият онҳо дар соли 2015 фақат аз санҳаи сиёсӣ канор задани як ҳизби исломӣ ва мухолифи давлат буд. дар соли 2017 робитаҳои бо Эрон ба ҳадде тира шуд ки ҳукумати Тоҷикистон ин кишварро ошкоро ба талоши барангентанҳои низоъ ва ҳимоят аз терроризм муттаҳам кард. инчунин мақомҳои Тоҷикистон ҷониби Эронро дар қатли шуморе аз афроди саршинос дар солҳои 90 айбдор намуданд. иттиҳоме ки Эрон онро ҳамвора рад кардааст. баръакс Эрон дар навбати худ идораи дорад миллионҳо доллар пули нафти он кишвар ки тавассути соҳибкори Эронро бобаки занҷонии чархиш мехӯрд. дар Тоҷикистон гум шудааст. ҷониби Тоҷикистон мегӯяд занҷонӣ дар Тоҷикистон сармоя надошт. танҳо дар оғози соли ҷорӣ баъзе аз як мақомҳои Тоҷикистони Эрон дар суҳбати худ паём доданд ки равобити Теҳрону Душанбе дар ҳоли оддӣ шудан аст. ҳамон вақт дар як нишасти хабарии Сироҷиддин Муҳриддин вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфт дар равобити сиёсии ду кишвар фақат як масъалаи ҳалношудаи кӯчак мондааст. вазир он вақт нагуфта буд. манзураш чӣ ва рӯшан нест. мушкили хурде ки ӯ дар назар дошт ҳоло ҳал шудааст ё ҳанӯз боқист. бинандагони азиз, лайкро монед ва ба канал Обуна Шавед. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин ҷаласаҳое ки шуд байни Эрону Тоҷикистон? мо чӣ хеле ки мебинем, Эрон дасти ёрӣ додааст ба Тоҷикистон ва соли 2020